салом додаракон ва хоҳаракони азиз. барномаи навбати доно як аз телевизиони Баҳористон манзури шумост. мақсади барномаи мо дар кӯдакон инкишоф додани тафаккур, диққат ва тарбия кардани ташаббускориву ҳозирҷавобист. агар шумо низ мехоҳед ин хислатҳоро доро бошед, пас бо барномаи мо бимонед, ҳамроҳ бо ин дустуракон ба саволҳо ҷавоб гардонед ва савияи донишатонро васеъ гардонед. иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 4-уми ноҳияи Исмоили Сомонӣ мебошанд. биёед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. самира 6 сола. духтараки ширинсухану ҳозирҷавоб аст. рақсиданро дӯст медорад. абубакр ӯ низ 6 сол дорад. абубакр писари масъулиятшиносу ҳозирҷавоб аст. гӯш кардани афсонаро дӯст медорад. арафамо низ 6 сол дорад. вай духтараки хеле оромтабиат аст. лухтакбозиро дӯст медорад. мехоҳад дар оянда омӯзгор шавад. судайс ӯ низ 6 сол дорад. писараки шуху ҳозирҷавоб аст. варзишро дӯст медорад. дар оянда бошад духтур шудан мехоҳад. бинандагони азиз, чӣ тавре ки ба шумо маълум аст, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст. дар ҳар шарт мо ба иштирокчиён 4 саволе пешниҳод мекунем. барои ҷавоби дуруст ба онҳо 1 хол дода мешавад. саволҳо аз математика, филмҳои тасвирӣ ва олами ҳайвоноту наботот тартиб дода шудаанд. шарти барнома фаҳмост? бале. пас бо диққат бошед. саволи аввалро мехонам. дар гулдон 10 дона гул буд. 2 дона гули садбарг, 4 то гули мехчагул ва боқӣ монда гулҳои бобуна. дар гулдон чанд гули бобуна буд? кани ки ҷавоб медиҳад? судайс аввал шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. дар гулдон 4 дона гули бобуна буд. ба фикри шумо дар гулдон 4 то гули бобуна буд? бале. бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, судайс ба ҷавоби худ боварии комил дорад. пас ман ҷавоби ӯро қабул мекунам. мегузарем ба саволи дигар. бинандагони гиромӣ, шумо низ бетараф набошед, чунки бо ҷавоб додани ҳар як савол савияи дониши худатонро баланд мебардоред. саволи дуюм чунин аст. бо диққат бошед. дар табақча 2 то шоколад, 3 то зефир ва 2 дона себ буд. дар табақча чанд то ширинӣ буд? кани ки ҷавоб медиҳад? абубакр аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. 2 то шоколад буд, 3 то зефир буд. дар ҷамъ 5 то мебошад. ба фикри шумо дар табақча 5 то ширинӣ буд? бале. ӯ чӣ хел? ӯ дар он ҷо буд 2 себи дигар буд ку? 2 то шоколад, 3 то зефир ва 2 то себ чанд то мешавад? 7 то. бас чӣ хел шумо мегӯед ки 5 то мешавад? зеро себ ширинӣ намебошад, себ мевааст. ба фикри шумо себ ширин ҳам бошад, ба гурӯҳи шириниҳо дохил намешавад? бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, абубакр ба ҷавоби худ боварии комил дорад. пас ман ҷавоби ӯро қабул мекунам. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки айни замон шумо барномаи доно якро аз тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед ва мо дар шарти якуми барнома қарор дорем. саволи дигар чунин аст. таваҷҷӯҳ кунед. бо диққат бошед. далер бояд 7 то пуфакро дам мекард, вале 2 пуфак кафиду, 1 тоашро хоҳараш бурд. далер чанд пуфак дам кард? кани ки ҷавоб медиҳад? самира аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. далер 7 то пуфак дошт. 2 тоашро кафид ва хоҳараш 1 тои дигар гирифт. ҳамагӣ 4 мешавад. ба фикри шумо 4 мешавад? бале. офарин самира, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам.
бачаҳо бо диққат бошед, саволи охирони шарти аввали барномаро мехонам. Таваҷҷӯҳ кунед. Дар шанбегии мактаб 5 нафар яктоги мизро тоза карданд. Дар синф боз 5 мизи дигар боқӣ монд. Дар синф ҳамагӣ чанд миз буд? Кане ки ҷавоб медиҳад? Абубакр аввалин шуда даст бардоштанд. Пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. Марҳамат. Дар синф 10 та миз буд ва 5 ташо тоза карданд. 5 та дигараш монд. ба фикри шумо дар синф 10 та миз буд? Бале. 20 та не? Не, 10 та. шумо инро аз куҷо фаҳмидед? 5 ташо тоза карданд, 5 та дигарашро монданд. дар ҳақиқат ҷавоби шумо комилан дуруст аст, чунки дар синф 10 та миз буд ҳамагӣ ва 5 таашро тоза карданду 5 таи дигараш боқӣ монд. Офарин Абубакр. бинандагони гиромӣ, саволҳои шарти якуми барнома ба анҷом расиданд. Биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро дар шарти аввали барнома ҳисоб мекунем ва мегузарем ба шарти дуюми барнома. саволҳои шарти аввали барнома хеле ҷолиб буданд ва иштирокчиён кӯшиш менамуданд ҳозирҷавобӣ намуда соҳиби хол гарданд. дар натиҷа Самира ва Судайс як холӣ ва Абубакр бошад 2 холро соҳиб гашт. ёдовар мешавем, ки саволҳои шарти дуюми барнома аз филмҳои тасвирӣ ва афсонаҳо гирифта шудаанд. агар шумо омода бошед, саволи якуми шарти дуюми барномаро мехонам. бачаҳо, шумо филми тасвирии Золушкаро тамошо кардаед? Бале. пас саволро бо диққат гӯш кунед. дар афсонаи Золушка як қаҳрамон аст бо номи Парӣ. Парӣ кадуро ба чӣ табдил медиҳад ва Золушка бо он чӣ кор мекунад? Кане ки ҷавоб медиҳад? бо диққат бошед, саволро бори дигар такрор мекунам. дар афсонаи Золушка як қаҳрамон аст бо номи Парӣ. Парӣ кадуро ба чӣ табдил медиҳад ва Золушка бо он ба куҷо меравад? Ки ҷавоб медиҳад? арафамо аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. Марҳамат. Парӣ кадуа ба ароба табдил медиҳад. яъне кадуро ба фойтун табдил медиҳад? баъд қаҳрамони асосӣ Золушка бо ёрии фойтун ба куҷо меравад? Золушка ба ароба ба қасри шоҳ меравад. офарин арафамо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. мегузарем ба саволи дигар. бачаҳо бо диққат бошед, ба саволҳо ҷавоб гардонед. маро нахӯр, ман ба ту суруд мехонам. ин суханҳо дар кадом афсона гуфта шудааст ва қаҳрамонҳои онҳо киҳоянд? Судайс аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. шумо афсонаи Кулчачаро хондаед? баъд қаҳрамонҳои асосии ҳамин афсона киҳоянд? қаҳрамонҳои ин афсона Кулчачару бохир харгӯш ба гург мебошад. дар ин афсона бобо биби аст. Кулчачаро дар охири афсона кадом ҳайвон мехӯрад? Рӯбо. рӯбо. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мегузарем ба саволи сеюм. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем, ки айни ҳол шумо аз телевизиони Баҳористон барномаи Доноякро тамошо карда истодаед ва мо дар шарти дуюми барнома қарор дорем. ёдовар мешавем, ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 4-и ноҳияи Исмоили Сомонӣ мебошанд ва онҳо хеле фаъол ҳастанд. бачаҳо, саволи сеюми шарти дуюми барномаро мехонам. бо диққат бошед. ман як мисраи шеърро мехонам. шумо бошад давоми онро барои бинандагони мо мехонед. шеър чунин аст: ту чӣ гуна зимистон? Кане ки давом медиҳад? Самира аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман давоми шеърро аз шумо мепурсам. Марҳамат. ту чӣ гуна зимистон? на барф асту на борон, ҳаво соҳу беғубор, равон обаки ҷӯбон, офтобаки шелава. нур мепошад ин қадар, чаро намеборад барф, ё хоҳиш надорад барф. ҷон зимистон зимистон, кани як барфи калон, я кани як барфи лаклаки бор. ба мо хурсандӣ биёр, тодаву тозӣ кунем, яхмолак бозӣ кунем.
самира шумо муаллифи ин шеъри зеборо медонед? бале. муаллифи он кист? муаллифи шеър Шарифӣ аст. шумо фасли зимистонро дӯст медоред? бале. фасли зимистон кадом моҳро дар бар мегирад? декабр, январ, феврал. офарин, ман ҷавоби самираро қабул мекунам. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бачаҳо бо диққат бошед, саволи охирони шарти дуюми барномаро мехонам. қаҳрамони асосии ин афсона писаракест, ки аз чӯб сохта шудааст. номи ин афсона чист ва қаҳрамони асосии ин афсона киҳоянд? кане ки ҷавоб медиҳад? Абубакр аввалин шуда даст бардоштам, пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. номи ин писарак Буратин мебошад. номи пурраи ин афсонаро медонед? номи ин афсона саргузашти Буратин аст. ин афсона як ҷои шавқовар дорад. агар Буратино дурӯғ мегуфт, бо ӯ чӣ рӯй медод? агар Буратино дурӯғ мегуфт, бинияш дароз мешуд. бале, шумо дуруст мегӯед. маълум мешавад, ки шумо ин афсонаро хондед, ҳамин тавр не? онҳо ба мо мулавиан нақл карда. офарин. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, Абубакр ҷавоби саволро комилан дуруст гуфтааст. дар ҳақиқат номи ин афсона саргузашти Буратино ё ин ки каличаи тиллоӣ ном дорад. инҷо саволҳои шарти дуюми барнома ба охир мерасанд. дар шарти дуюми барнома ба иштирокчиён саволҳо доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ пешниҳод шуданд ва дар ин шарт ҳама иштирокчиён якхолиро соҳиб гаштанд. бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки саволҳои шарти сеюми барнома дар бораи олами набототу ҳайвонот тартиб дода шудаанд. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи аввали шарти сеюми барномаро мехонам. деҳқонон дар кадом фасл кишти заминро оғоз мекунанд ва дар кадом фасл ҳосили онро ҷамъоварӣ мекунанд? кане ки ҷавоб медиҳад? Судайс аввалин шуда даст бардоштанд, пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. деҳқонон дар фасли баҳор кишти корро сар мекунанд. дар фасли тираму бошад, ҳосилро ҷамъ мекунанд. бале, Судайс, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи дуюми шарти сеюми барномаро мехонам. таваҷҷӯҳ кунед. дар кадом фасл мо иди садаро ҷашн мегирем ва калимаи сада аз чӣ гирифта шудааст? Абубакр якум даст бардоштанд. ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. садаро дар зимистон ҷашн мегиранд. маънои калимаи сада чист? мураббия он гуфта ки маънои сада 100 шаб рӯз пеш аз наврӯз аст. яъне то наврӯз 100 шабу наврӯзи дигар мондааст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо мушоҳида карда истодаед, иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо хеле фаъол ҳастанд ва ҳар яке бетоқатона даст бардошта мехоҳад ба саволҳо ҷавоб гардонад. бачаҳо, таваҷҷӯҳ кунед. саволи сеюми шарти сеюми барномаро мехонам. паша, мурча, шапарак ба кадом гурӯҳ дохил мешаванд? ки ҷавоб медиҳад? самира аввалин шуда даст бардоштанд, пас ман ҷавоби саволро аз шумо мепурсам. марҳамат. паша ба мурча ва шапарак ва гурӯҳи ҳашаротҳо дохил мешаванд. оё шапарак ва паша ба гурӯҳи паррандаҳо дохил намешаванд? онҳо ҳам ку бол доранд? онҳо парвоз мекунанд, вале онҳо парранда нестанд. самира, ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки айни замон шумо аз тариқи телевизиони Баҳористон барномаи Доноякро тамошо карда истодаед ва ман ҳоло саволи охирони шарти сеюмро мехонам. бо диққат бошед бачаҳо. моҳӣ дар куҷо зиндагӣ мекунад? арафа аввалин шуда даст бардоштанд. ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат. моҳӣ дар об зиндагӣ мекунад. моҳӣ дар аквариум зиндагӣ намекунад? бале, дар онҷо об аст. пас моҳӣ дар дарё зиндагӣ мекардааст ё дар аквариум? шумо кадомашро интихоб мекунед? дар аквариум моҳинчаҳо зиндагӣ мекунанд.
ماهی کلان در اونجا زندگی کردن نمیتونه. جای زندگی ماهی ها کو دریا هست. در حقیقت ماهی ها در داخل آب زندگی میکنند. آفرین، من جواب شما رو قبول میکنم. بینندگان عزیز، شرط سومی برنامه نیز به انجام رسید. بیایید خالهای به دست آورده اشتراکچیان رو حساب میکنیم و غالب برنامه رو معین میکنیم. شرط سومی برنامه نیز خیلی جالب بود و اشتراکچیان حاضر جوابی رو از دست دادن نمیخواستند. این بود که همه آنها یک خالی را صاحب گشتند. همین طریق بعد از به انجام رسیدن 3 شرط برنامه، سمیرا و سودایس 3 خال، عرفمو 2 و ابوبکر 4 خال را صاحب شد. یعنی غالب برنامه امروزه ما ابوبکر می باشد. ابوبکر، غالبیت مبارک. در برنامه امروزه ابوبکر توانست با 4 سوال جوابی درست گردانده غالبیت را به دست آورد. بیایید به افتخار ابوبکر یک قرصک میزنیم. بچه ها، شما نیز راه افتاده نشوید، زیرا اشتراک در این برنامه این خود یک غالبیت است. ابوبکر، ما شما را باری دیگر تبریک میکنیم و باوری داریم که در دور دیگری برنامه ما نیز با تیاری جدی آمده باز غالبیت را صاحب میشوید. بینندگان گرامی، این بود برنامه نوبتی 2 و 1. یادآور میشویم که اشتراکچیان برنامه امروزه ما تربیت گیرندگان کودکستانی رقم 4 ناحیه اسماعیل سامانی بودند و در این برنامه ابوبکر توانست غالبیت را به دست آورد. شما نیز تماشابینان عزیز زیادتر مشق کنید، کتاب خوانید و به مثل این اشتراکچیان 2 و 1 شوید. بینندگان عزیز، اینجا برنامه ما با آخر میرسد. تا برنامه های دیگر شاد و سربلند باشید. خیر.